давоми 2 рӯз дар толори муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии тайёрии олимпии дастаҳои мунтахаб мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷудо миёни калонсолон додир шуд. дар мусобиқаи мазкур варзишгарон аз саросари ҷумҳурӣ дар 7 вазн то 60, 66, 73, 81, 100 ва ҷамъи 100 кило барои зинаҳои ифтихорӣ талош намуданд. дар рӯзи аввал ҷудоварзон дар 3 вазн то 60, 66 ва 73 кило барои татамӣ баромаданд. дар рақобати ниҳои вазни 60 кило Меҳрзод Суфиев ва Абдураҳмон Шоев андари майдони рақобат гардиданд. дар ин нерӯсанҷӣ Меҳрзод Суфиев паҳлавони шаҳри Душанбе пирӯзӣ ба даст овард ва соҳиби нишони зарин гардид. дар ин вазн Амирҷон Азизуллоев ва Саъди Собирзода соҳиби медалҳои биринҷӣ гардиданд. рақобатҳо барои ба даст овардани нишонҳои вазни то 66 кило пуршида ҷараён гирифт. дар марҳилаи муқаддамотии ин вазн 43 ҷудокор талош намуданд ва беҳтарин варзишгарон ба марҳилаи ниҳоиро хат гирифтанд. Абубакр Шеров аз шаҳри Душанбе дар ин вазн медали тиллоро аз худ кард. Абубакр дар рақобати ниҳоӣ бар ҳарифи пурқуввати худ Фирӯз Мелибойзода дастболо гардид ва соли 2022-ро бо муваффақият оғоз кард. Идибек Сафаров ва Эмомалӣ Нуралиев дар вазни то 66 кило соҳиби нишонҳои биринҷӣ гардиданд. дар вазни то 73 кило бо 61 ҷудокор иштирок намуданд. дар ин вазн Муҳаммад Раҳим Сарахонов ва Муҳаммад Исо Раҷабов пас аз мағлуб намудани рақибони хеш то марҳилаи ниҳоиро хат гирифтанд. дар рақобат барои зинаи аввали ифтихорӣ Муҳаммад Раҳим Сарахонов Муҳаммад Исоро шикаст дод ва нишони зарини мусобиқаи ҷумҳуриявиро ба гардан овехт. Сайфиддин Боймирзоев ва Иброҳим Саидакбаров пас аз шикаст додани ҳарифони хеш соҳиби медалҳои биринҷии вазни то 73 кило гардиданд. дар рӯзи дуюми рақобатҳои мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷудо миёни калонсолон паҳлавонон дар 4 вазн 81, 90, 100 ва ҷамъи 100 кило барои нишонҳои мусобиқа талош варзиданд. медали тиллои вазни 81 килоро варзишгари шинохтаи кишвар Ҳамроз Раҷабов моли худ сохт. Ҳамроз дар рақобати ниҳоӣ Умар Расуловро дар сонияҳои охир бо имтиёзи ипон шикаст дод ва ғолиби вазни то 81 кило гардид. 3 моҳ фақат тамрин буд. ин аввалин мусобиқаи ман аст дар соли 2022 ва дар 4 ҳарифи худ дастболо карда соҳиби медали тилло шудам. ҳар як варзишгар мехоҳад ғолиб барояд ва ҷудо ин аст ки бояд тарзи тактикӣ ва техникиро истифода бояд бурд ва ман дар соҳанаи охир тарзи тактикиро истифода бурда ва бо усули уранагӣ ғолиб баромадам. Шерзод Эминов ва Эҳсон Искандарзода бошад медалҳои биринҷии вазни то 81 килоро соҳиб гардиданд. дар вазни то 90 кило 12 ҷудокор рақобат кард. дар вохӯрии ниҳои вазни то 90 кило Хусрав Аламов ва Хушвақт Идиев дастбагири бон гардиданд. пеш аз оғози мусобиқа Маҳз Аламов муддаии асосӣ барои унвони қаҳрамонӣ ба ҳисоб мерафт. ҳамин тавр ҳам шуд. Хусрав Аламов дар сонияҳои охири нерӯсанҷӣ бо партофти зебои худ имтиёзи ипон гирифт ва соҳиби нишони зарин шуд. ин аввалин мусобиқаи ман буд ки дар соли 2022 ман дар вазни 90 кило баромад кардам ва якум давр озод будам ва 3 ҳарифи худро ғалаба ба даст овардам ва нишони медали тиллоро ба даст овардам. ман дар соли 2022 нақшаҳои хеле зиёд дорам ки мехоҳам дар чемпионати Осиё ва чемпионати ҷаҳон иштирок кунам, парчами ҷумҳури Тоҷикистонро баланд барам. Муҳаммад Шариф Исматов ва Раҷабалӣ Муҳаммадиев дар ин вазн соҳиби медалҳои биринҷӣ шуданд. дар вохӯрии финалии вазни то 100 кило Абубакри Акобир гӯштингири шинохтаи шаҳри Душанбе ва Ваҳоб Ҳайдаров паҳлавони вилояти Хатлон рӯи татамӣ баромаданд. дар дидори мазкур бо ба даст овардани имтиёзи ва зари Абубакри Акобир пирӯз гардида медали тиллои вазни то 100 килоро соҳиб шуд. Абубакр ният дорад то дар соли 2022 дар мусобиқаҳои фароққоравӣ ва ҷаҳонӣ низ иштироки арзанда намояд. январи 2022 дар шаҳри Ӯзбекистон тамринҳои дастаҷамонаи Осиёи Миёна баргузор гашт ва зиёда аз 5-6 давлат дар он ҷо иштирок карда буд. мо хеле тамрину
азобу шиканҷаи бисёр кашидем ки дар ҳамаи ин барои баромад кардани иштирок кардани мусобиқаҳои 2022 дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дар ҳамин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ хеле тайёрии ҷиддӣ дида будам ва ба хеле хушҳол ҳастам ки дар ин мусобиқа ман се ҳарифи пурқуввати худро мағлуб карда сазовори ҷои аввал гаштам ва мо мехоҳем ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ рафта иштирок кунем, парчами тоҷикистони худро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем. нишонҳои биринҷии ин вазн насиби Идибек Ҷаъфаров ва Азиз Зарипов гардид. дар финали вазни ҷамъи 100 кило ду паҳлавони сангинвазни кишвар Раҳмон Мансур ва Иброҳим Элмуродов ба майдон баромаданд. дар ҷараёни дидори мазкур довар ба Иброҳим Элмуродов се огоҳӣ дод ва ғолибият насиби Раҳмон Мансур гардид. дар вазни мутлақ Талабуддин Файзов ва Озодбек Ҷураев медалҳои биринҷӣ гирифтанд. бо ҳамин аввалин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷудо дар соли 2022 миёни калонсолон ба анҷом расид. акнун ин варзишгарон дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ кишвари моро намояндагӣ хоҳанд кард.